салом бинандагони гиромӣ, барномаи баҳси доғ аст ва ман Ҳишом Абдуманнон. Дар ин барнома мо баҳсҳои доғ дар шабакаҳои иҷтимоиро баррасӣ хоҳем кард. яке аз пурбаҳстарин мавзӯъҳои чанд рӯзи охир ду номаи як парастор буд ки паём таҳти ҳамин унвон нашр кард. ин номаро беш аз 1500 нафар бознашр карданд ва ҳазорҳо нафар зераш шарҳ навиштанд. танҳо нусхае ки корбари фейсбук Муҳаммад Шарифзода нашр карда буд, ҳудуди 700 нафар бознашр карданд, беш аз 1000 нафар вокуниш нишон дода ва зиёда аз 500 нафар зераш шарҳ навиштанд. чун бознашри Муҳаммад Шарифзода сербинандатарин ва сербаҳстарин нусхаҳо буд, мо ҳам тасмим гирифтем ҷолибтарин шаҳрҳои ин нусхаро интихоб кунем. корбаре бо номи Фея Раҳматова гуфтааст: ман ҳам имрӯз монанди ана ҳамин гапҳо шунидам, киёр тақсим карданду аммо фақат одамони калонҳо гирифтаанд. бечора ба фаршҳое ки ҳамаи беморонро тозаву озода нигоҳ медоранд надоданд. инаш дар беморхонаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шудааст. корбари дигар Қиёмиддин Қамариддин менависад: агар суханҳои ин хоҳар рост бошад, эй мардум, интизори балои дигар бошем, ҳеҷ гоҳ зулми золим ҳамтун намемонад, худо одил аст охир. беш аз 100 корбаре ки зери ин пост шарҳ навиштанд, бо ин мазмун дуо карданд: худо ҳар касеро ки ҳаққи табибу парастор мазлуму қамбағалро хӯрдааст, хору залил гардонад. инобат Маҳмудова мегӯяд: ҳаволаи сардухтуру лаганбардорашонро ба худо месупорему, лекин то кай ин хел ҳодисаҳо давом мекунад? бечора духтур ҳаёти худ ва наздиконашро зери хавф монда кор мекунад. вазири тандурустӣ куҷост? кормандони коррупсия, дигар органҳои дахлдор бо чӣ кор машғулед? инҳо ҳамаашон аз як гиребон сар бароварда молу мулки ба мардум дахлдорро талаву тороҷ мекунанд. ин номаро бояд ба ҳукумат вазорати тандурустӣ ирсол кард, то чораҷӯӣ намояд. дар ҳамин ҳол корбари дигар Гулҳавас Саидаҳмад ба ӯ посух медиҳад ки чиҳо мегӯед? об аз боло лой аст мегӯянд. ин ҳукумати бесавод то ба гулу ба корҳои ҳаромхӯрӣ фурӯ рафтааст. танҳо бо куштани баъзе аз мансобдорон ин корҳоро хотима мебахшӣ, дигар чизе фоида намекунад. нафаре бо номи Баҳриддин Муҳиддинович навиштааст: ин мактуб аз ҷониби ҳар касе ҳам навишта шудааст, 1000% дуруст аст. парастори шиноси ман ҳам ҳаминро нақл кард. инҳо аз лаънатиам бадтар, худо ҷазояшонро диҳад. Раҷабалӣ Насруддинов бо ин назар аст ки ин хел роҳбаронро ба монанди сардухтуру муовини раиси ноҳия дар байни халқ бароварда сангсор карданд дар кор, то ки ба дигар порахӯрҳо даст шавад. хоҳари азизро ҳимоя карданд дар кор, то ин сагҳои лаин нахояндаш. Фаридун Маҳмудов мегӯяд: дар ҳақиқат бисёри калоншавандаҳо аз ин беморӣ тарсида худро карантин намуданд. хайхот, боз онҳо барои ин маош мегиранд, беномусҳо. чанд нафар аз корбарони шаҳрнавис парастори муаллифи мактубро ба сабр даъват карданд, вале худашон зери ҳамлаи корбарони дигар қарор гирифтанд ки то кай метавон сабр кард. як корбар бо номи маҷозӣ Шаслива Каусария навиштааст: хайрат коронавирус бою қамбағал мансабдору бемансабро намешиносад, вагарна бадбахтон ба коронавирус ҳам рӯйхати фақат қамбағалонро медоданд. чанд нафар талаб карданд ки бояд нишони ин беморхона ва ному насаби сардухтур ифшо шавад, то ба дигарон дарси ибрат гардад. Сайфулло Давлатов ном корбаре навиштааст: ҳамин ҳол дар тамоми беморхона вуҷуд дорад. то имрӯз ягон нафар кӯмак, ниқоб, дастпӯшаку дору нагирифтааст. ҳамаи бемордорон шабу рӯз дар ҷустуҷӯи дору мебошанд. тамоми кӯмакҳои омада дар дорухонаҳо фурӯхта шуда истодаанд. аз ин ҳол тамоми мақомотҳо хабар доранд, аммо касеро чизе гуфтан наметавонанд ё ин ки зӯрашон намерасад. Аиша Ҷамилова менависад: аз аввал ҳам дар Тоҷикистон ин буд ва мемонад. инро ҳама мисли рӯзи равшан медонанд, вале ба кӣ муроҷиат кунанд? ба онҳое ки худ дар пайи хӯрдани моли мардуманд? корбаре бо номи Шуҳрат Тағоев менависад: ман ҳозир падарамро инфексионӣ бурдам, пахта нест, сипирт нест, ин чӣ хел давлатдорӣ? додамонро ба кӣ гӯем? як ҳафта шуд модарамро ба хок супоридем. инҳо беинсоф. чанд нафар аз шаҳрнависон ба муаллифи нома таҳсин гуфтанд ки ҳақиқатро гуфтаву аз дуздиҳо пардабардорӣ кардааст. шарҳҳо зери ин мактуб ва бознашри он то ҳанӯз идома дорад. то замоне ки мо онро ба нашр омода мекардем, даҳҳо нафари дигар ба он шарҳ навиштанд.
шакли видеои ин мактуб ҳам омода шудааст ки линкашро дар зери навор мегузорем ва шумо метавонед онро тамошо кунед. ин буд гузориш аз баҳсҳои доғи ин чанд рӯз. лутфан назарҳоятонро дар зери ин навор нависед ва дар баҳсҳо ва машваратҳои шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолона ширкат кунед. то барномаҳои дигар, худо ёру мададгоратон. радиои паём. дар фазои сиёсат садои ҷадид. радиои паём. илм, фарҳанг, навид. радиои паём. машварат, баҳс, гуфтушунид. дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём.net